хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор дуконматаҳа квартира дар 4-рум ошона қарор дорад. 54 квадрати метр навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 95 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб яккомнатаҳа квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 35 квадрати метр навастройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикии стадион роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 13-ум микрорайон яккомнатаҳа квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр навастройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб садик дар наздикиш аст. нархаш 157 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ яккомнатаҳа квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 32 квадрати метр навастройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дуконматаҳа квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 35 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. топли пол, оби гарми хунук. хона дар наздикии мактаб садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 18-ум микрорайон дукомнатаҳа квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр навастройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 235 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 9 сотиқ заминай 4 дар хона, об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷаташ 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 100 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. дата подвал дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 125 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.